шерафкан сокини ноҳияи фархор мегӯяд рӯзҳои охир ҳарорати ҳаво дар ин гӯшаи вилояти хатлон боло рафта кору зиндагиро мушкил гардондааст. Ин аст ки ӯ ва ҳамдиягонаш барои халосӣ аз гармии тоқатфарсо худро ба лаби руду ҷӯйбор мезананд. барое ки аз соати 10 рӯз гармӣ то 40 дараҷара мехезад. дигар на ҳаракат дар агароткорӣ мекунӣ, на ҳаракат дар корхона мекунӣ. маҷбурӣ ки биёӣ дар лави об хута салхин кунӣ дар соя. лави об нисбат ай дигар ҷо салхинтарай. ин рӯзҳо гармии ҳаво дар минтақаи кӯлоб аз 40 дараҷа болост. масъулони оҷонсии ҳавошиносии тоҷикистон ҳушдор доданд ки чунин вазъ эҳтимол то 21 июл идома кунад. аз мардум хоста шудааст ки аз соати 11 рӯз то 4 бегоҳ дар зери офтоб наистанд. ҳар рӯз садҳо нафар дар минтақаи кӯлоб барои обозӣ ба соҳили ин рудхона меоянд. кӯдакон низ ҳастанд ва занону мардон ҳам. тақрибан як ҳафта мешавад ки хеле гармӣ мекунад, аз чиз боло мекунад. чихеле ки шумо мебинед ҳаминҷо одамо бисёр тақрибан ҳамин як ҳафта зиёдтар шуд, аз чиз болоед. хулоса гап ки пастайни ҳамин ҷоем. мақомот ҳушдор доданд ки мардум ба виҷа кӯдакон ҳангоми обозӣ дар рудхонаҳо эҳтиёт кунанд то ғарқ нашаванд. сокинон дар минтақаи кӯлоб мегӯянд яке аз сабабҳои асосии рӯ овардани онҳо ба руду наҳрҳо набудани ҳафзои шиноварӣ аст. дар як огоҳиномаи идораи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти хатлон гуфта шудааст ки ҳарорат дар баъзе аз минтақаҳо то 46 дараҷа хоҳад расид ва ин ҳолат эҳтимоли омадани селро бештар гардондааст. манба гуфтааст дар ҳавзои дарёҳои Панҷ, Зарафшон ва Вахш баландшавии сатҳи об дар назар аст ва биноан аз маъмурони наҷот хоста шудааст ки ба ҳар вазъият омода бошанд. аммо танҳо гӯшаҳои тоҷикистон нест ки мардум аз гармо роҳи наҷот меҷӯянд. дар ӯзбекистон ба далели гармои тоқатфарсо муваққатан дари кӯдакистонҳоро баста ва ҳаракати мошинҳои борбарро маҳдуд карданд.